дар баробари дигар самтҳо президенти кишвар муҳтарам эмомалироҳмон ба самти баландбардоштани сатҳи зиндагии аҳолӣ ва таъмини ҳифзи иҷтимоии шаҳрвандон ва баландбардоштани ҳавасмандии моддии кормандони соҳаҳои гуногун бисёр диққати махсус медиҳанд. маоши амалкунандаи вазифавӣ барои кормандони соҳаҳои бюҷетӣ аз ҷумла маориф, тандурустӣ, фарҳанг, илм, мақомотҳои давлатӣ ва дигар муассисаҳои дахлдор зиёд мешаванд. ин тадбир ба баландбардоштани қадру манзилати меҳнати кормандон ва беҳтар шудани сатҳи зиндагии онҳо равона мешавад. ва дуюм, ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ тақвият дода мешавад аз ҷумла тавассути зиёд намудани музди меҳнат, нафақа, стипендия ва дигар пардохтҳои иҷтимоӣ ки ба гурӯҳҳои осебпазири ҷомеа равона гардиданд. ва сеюм, фармон бо коҳиш додани таъсири таворрум, устувории иҷтимоӣ ва таҳкими адолати иҷтимоӣ мусоидат намуда шароити беҳтари зиндагиро барои шаҳрвандон фароҳам меорад. ва чаҳорум, ин ки амалӣ гардидани фармон ба рушди иқтисодиву иҷтимоии кишвар, баландбардоштани сатҳи ҳавасмандии меҳнатӣ ва самаранокии фаъолияти кормандон мусоидат мекунанд. ва дар маҷмӯъ ин фармони сарвари давлат ҳамчун қадами муҳим дар сиёсати иҷтимоии ҷумҳури Тоҷикистон арзёбӣ гардида нишон медиҳад, ки ғамхорӣ нисбат ба аҳолӣ ва беҳтар намудани шароити зиндагии онҳо дар маркази таваҷҷӯҳи роҳбари олии кишвар қарор дорад.